салом дӯстони азиз, хушомадед ба видеои кӯтоҳаки имрӯза. ҳозиран ҳамин намуд паплиное ки тамом шуда будан омада, ин ки хостум ба шумо нишон диҳам. Инош бошад гули навай. Дар як видео пеш ман нишон дода будам аллакай ва хостум бори дигар ба шумо аз наздик пешниҳод кунам. Инош бошад. бинед нусхаҳои чӣ қадар хушрӯ се рангда ҳаст. Иноро ози видео накардам ва акнун манзури шумо мегардад. бинед доинган ино гулои дизайнерské, яъне сангчӯи дизайнерské катёро дода шудагиян. нархошон аз 120 сомон сар мешава то 170 сомона. яъне ин намудаш бошад зард, бисёрам иам хушрӯ, азе се ранг дорад. чӣ хеле ки нав дидед. баъд анаи гулкалоноям беҳад гулои нағзай, чӣ хеле ки гуфтам, аз 120 сомон сар мешаванд то 170-180 сомона. нархи 3 метрша дар назар дорум. агар ба шумо дар кор бошад, ман видеоро аз корвон тарафи пажарка дарвозаи ноливой якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат, метавонед омада худтон бинед, чанд ҷура муқоиса кунед ва сипас харидорӣ намоед. агар хоҳед ки мо доставка кунем, пас нависед дар анами рақаме ки дар рӯи экран ҳаст. албатта ки мо доставка мекунем. хулос дӯстони азиз, видеои имрӯзаро интизор бошед. амхе паплинои нав буд, кӯтоҳакак партуфтам.